аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки навора тамошо карден, лайка фаромӯш накунед. мо бо шумо ҳастем, бародарони азиз. дар ҳар гӯшаву каноре ки бошен, ҳурмату эҳтиромтон ба ҷои бародаро, дӯстони ман. иншоалло ки мо ҳурмату эҳтироми шуморо ба ҷо меорем. худо хоҳад чӣ хеле ки моро ҳурмат мекунед, иншоалло ки мо ҳам шуморо ҳамин хел ҳурмат мекунем. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. дӯстони ман, имрӯз мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. ҳозир дар Екатеринбург ҳастем. ва алайкум ассалом. осиябону хуш омадӣ. чӣ наворе ки аз дастмон меоя, чанд қадаре ки аз дастмон меоя, кӯшиш мекунем ки як хел наворҳои беҳтарин пешкаши шумо намоем. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. фаромӯш накунед лайка. алайкум ассалом. лайка фаромӯш накунед. дӯстони азиз, марҳамат, саволотон бошад, савол тен. имрӯз мавзӯи имрӯзаи мо танҳо суҳбат бо дӯстон, бо бародарон, бо рафиқон аст. ягон навигарӣ бошад ба мо расонем, мо ба дигарро албатта кӯшиш мекунем ки расонем. аммо аз тарафи мо ҳозир навигарӣ чӣ аст бигем, ягон чӣ навигарӣ аз тарафи мо нест. рости гап, навигарӣ ҳамин қад чиз аст дар канали мо ки осиябону дар Тоҷикистон як духтараке буд ки дар шаҳри Екатеринбург омада буд. корое ки вай кардест аст, баъзе одаме ки по дора, посията, танишсията, ҳамин кора намекунад. бародар, як чӣ пурсӣ мумкине? марҳамат, пурсен. алайкум ассалом. ва алайкум ассалом. брат, сози хубӣ, карантин кай тамом мешавад? ва алайкум ассалом. бародарҷон, баъзе чизҳое ҳасте ки мо абсолютно дар борашон маълумот надорем. маълумоти агар дошта бошем, бисёр маълумот ҷавобмон дуруғай. ба ҳамин хотир наметавонем ба пуррагӣ шумода ҷавоб диҳем. карантин ҳамон рӯзе ки карантин кушода шавад, ҳамон рӯз худо медонад кай ҳозир ягон кас намедонад. я батл ташкил накарди дар хона. бародарҷон, бахшиш далер, мо батла намефаҳмем, ақлмон ба батл намегирад. мо ҷаҳонбинимон, яъне ақлмон, шуурмон то дараҷа расидаги нест. аниқша бугу Шарифбек, чира аниқша бугум? аниқ надора. чира аниқша бугум Шарифбек? бародар, як чӣ пурсум мумкине гуфтай? касоне ки гов заказ кна ба Тоҷикистон. продажа крупный рогатый скот. бародарони азиз, хеле хуб мешавад ки саволотон ба пуррагӣ боша. мо ягон саволотонро кӯшиш мекунем ки ҷавоб диҳем. барое ки бародарам Шарифбек болода як чӣ пурсум гуфтааст, поёнша наиста ки аниқ шаву ҳаҷ равӣ мешавад мисол. Шарифбек Камолов, бахшиши байни гапта нафаҳмидам, нахондум ва надидабдумаш. ҳаҷ, барои ҳаҷ гуфтеста бародарҷон. касоне ки паспорти русӣ дора рафта наметавонад, оли номаълум аст, барои кушода нашидааст. ҳаҷ равӣ кай мешавад? ба паспорти тоҷикӣ ҳозира метавонӣ бирай бародарҷон. ака, саломат бош. ай канали қасобҳои Екатеринбург, нафаҳмидам. қасобҳои Екатеринбург, продажа крупный рогатый скот наистагӣ. чӣ хеле қасобҳои Екатеринбург боши то? бале ака, аз худо талаб кунед, карантин тамом мешавад иншоалло. пешравӣ камай брадар ютуб. охи бародаро 36 нафара, як 4 лайка, баъд конечно пешравӣ нест. ҳеҷ гап надора ака, бародарҷон, ҳеҷ гап надора, пешравӣ нашид. главни шумо сеҳат саломат бошен. ҳоҷи аҳамият натешон, як хелш бахила саломат бош. мо 5 сол дорем, 5 сола дорем. меша 5 сола дорем, умра мешавад. кадоме ки 5 сола дора, вообще ҳамин чизе ки русӣ дорӣ, оли аниқ нест. ба паспорти тоҷикӣ метавонӣ рафта. канали навай, канали нави қасобҳои Екатеринбург будааст. ака, ҳар эсм се аҳамият натен. вай одами шумо гуфтен, ӯ
кай мебара Шарифбек худ ҳаҷ раҳкӣ бошӣ, агар вай наметавона бурда, барои ки паспортиш Русия. касе ки паспорти русӣ дорад, оли аниқ неста. Аниқш кардан ки рафта наметунен. Бародарҷон ҳозир занг наза. баъди эфир чақчақ мекунем. Вай одами шумо гуфтаги Али Муҳаммад, худо нигаҳбон боша. саҳар занг мезанӣ, иншоалло ки ҷавоб метавон баъди соатҳои 10. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. барои пешравии дастгирии канали мо ҳам я лайка зер кунед. кадомида бо ягон сум дар кор бошад, дар телефонтон мегзаронем, не ки лайка биҷиқин обязательно. ана агар пулакӣ боша, касани гов закас мекуна, марҳамат, ай канали мо ба Тоҷикистон роӣ мекунем. баъд чӣ хел равем ака? Тоҷикистон, фақат ай Тоҷикистон рафта мешавад бародарҷон. ай давлатҳое ки дар COVID-19 красне дромадагиян, ҳаморо намемонанд, дигар ҷора мемонанд. яке аз онҳо Россия. баъд саломат бошен. қасабои Екатеринбург меги гов Тоҷикистон роӣ мекунем, одаморо рафта натунем. зестан гов чӣ хеле мерава? вам коронавирус адам гово бор накунем, Тоҷикистон роӣ кунем. ку гап занем бародаро, лайк абҷиқин ховмон гирифт. бародарҷон, ай Тоҷикистон, бале ай Тоҷикистон мера иншоалло. касе ки раки боша ай Тоҷикистон рафта мешавад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарам, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мекунем ака. акай ҳоҷӣ чокадес неста ягон духтар ба зани гирема, аллоҳ безан астум, ҷудо шудагам. саломат бош, худо нигаҳбон боша Али Муҳаммад. духтарако ҳастанд, агар сини сол ай 30 боло боша, марҳамат муроҷиат кар. ай тҷк бигем, ҳозир умра рафта мешава ака? бояд бишава. Тоҷикистон ягон гап хабар мо надорем. фақат дар Россия мақсад ҳам бародармон ба мо расондагӣ буд ки намешава. амиҷаем Умарҷон Шариф, амиҷаем, саломат бош. ку лайка биҷиқин абача ами қасобои Екатеринбург меги лайка харда боша. сини сол 45 боло, без фамилия нафаҳмидам бародар, айкҷо мерай ҳаҷ. Тоҷикистон ма маълумот надорам, рости гап 2002-2003 ба мана. ҳоҷи бобо, саломат бош. ана хеле соз шукронаи худо. ака баъд например умра чанд сум мерай? ай 72 000 бигем да, қати комфортиш ай 72 000 то 81 000 ай. сем салом алейкум. ва алейкум ассалом. чхели салом алейкум ака. чокади? ва алейкум ассалом. ҳамҷа шиштам як 7-8 подписчик намераса. подписчик гуфтесем. ҳасобои Екатеринбург канали нав кушодай, ба фикрам подписатсия накардай. лайкам намондай. ку лайк абҷиқин. ман лайк мемонам, пул мепарто яка. ҳо осиябонум пул мепартом. 100 мепартом, 50 сум мешад даште. созен хубе нака, соз равмат. 2002 ҳоҷӣ меша, 2003 ба мана. ҳо меша, чӣ меша? ягон гов пов. ана ман гуфтам савола пурратар нависем. 2002-2003 чӣ маъне дорад? привет ҳамном. ва алейкум ассалом. парвиз ноибов. бародар ай куҷо гап задаи? бародар ай куҷо гап задаи? ман дар шаҳри Екатеринбургам, дӯстони азиз. марҳамат, имрӯз чӣ саволе ки шумо дорем, мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем то андозае ки агар мо тонем. аз тарафи шумо лайка фаромӯш накунед бародаро. арӯс охӣ қасобои Екатеринбург ина лайка ҷиқидем биги бародар. раҳмат барои лайкотон. 18 лайк шида, хеле хурсанд. касе подписатсия карда неста, подписатсия кунад. ягон ҷо охранники вакансия дар. бародаро фаромӯш накунед, поделиться кардам реклама бепул. саломат бош. салом алейкум. айгиҷо лайк биҷиқем болора нигаҳ кунед бачаҳо. ай лайк ҷиқи охӣ. бародарон фаромӯш накунед ки дар шаҳри Екатеринбург танҳо мо як ватсап кушодагием. номри мара биёвед ай канал роӣ кунем, ма шуморо давайт кунем, вакансияи кор ҳамуҷа пайдо мешавад. бачаҳо ку я лайка биҷиқин. акай ҳоҷӣ муллотоҷинӣ бародар, вай мара мешиносад. ман 30 сола нестам. ҳеҷ гап надорад. ту 10 сола ки бошӣ, Али Муҳаммадҷон, метавонӣ ки бирай. ака чӣ лайк мешава?
رحمت گپ نیست. 23 تا لایک شده. وی 2003 میگه. ای 2003 عروس میگه ها؟ بله. براتشکا زنده باش. خراش است از رحمت. سلام ای پنجاکین. بوریس یاروف خدا نگهبان باشه. ای طرفای مو لایک ای طرفای شما پیشروی. سلامت باش جمشید اوریپov. 2002 یا 2003 با من عروس. 2003 مگرم که چی بتیم؟ خیلی ضعیفکه بتیم یکم گوی شیردور بیویم بتیم. انا 2002 2003 برادر جون خطا نمیگیره آخه. ای خودت حاجی کشیده. اکا خودت حاجی کشیده. همین پیش از کرانتین خدا بشکر. اکا اوجا میگن سنه چی خیلی میگیرین؟ بسیار. اکا اوجا میگن سنه چی خیلی میگیرن؟ بسیار نفهمیدم بیس فامیلانم تا بخشش. اکا دا مسکوا کور نیست یک اونجا. مسکوا دا خبر ندارم یکیترینبورگ هست. اکا دا مسکوا کور نیست یک اونجا. سلام اکا من ای شهر مسکوا подписки خودتم هستم برای زنگیری توچیکو یا روس 24 لیکا مانده ولیکا رازیجنی بابای حاجی سلامت باش. روسلان جان سلامت باش. برات یک بار دیگه بنویس حالتا کوتوتر بنویس. برات بلیت екатеринбург چند رو بلیت جیکه 36 35 37 ماشاءالله. ای وای عروس میگه. ها آسیابونو وای عروس میگه. یکی از صورت ترده گنده عاشق شده. اکا چند سوم расход میکنی؟ برای حج رفتن آدم چقدر که پول داشته باشه هم کمیسیون расход میکنه. چقدر که نداشته باشه هیچی расход نمیکنه. پولنی کلینش پاکت داکومنتوش قطعی مهرش 35,000 سومن میتیمشه. برادر جان 35,000 سومن بطرک گوای 35,000 سومن میتی. تو شما میفهمی پیر میشیم اکا. تو شما میفهمیم پیر میشین. سلامت باش. قصابا екатеринбург تو دیگه آدم رو کار نداری با گووری میخریشون. سلام اکا جون دیلم کانال کشودم جوی کاراتون روم میفهمونه چی خیلی کشودن در کار. بله میفهمونم تون چی بانه صداقت پزنده. بله بیای مرحمت میفهمونم تون. یکی بعد از ساعت هفته بگه که آدم 24 روز ده شما پرسیدین کی میگه زن گیرم. میگن شما زن میتین آدم را بیس فامیلیا راست میگه. آدم را ما زن میتیم. زندارو را با زن میتیم. آدم های بیشور را شو میتیم. کلین میتیم. انا دخترای قلین میتی ها 100% نرخی خوب گفته. قلین 35,000 نیست اوخی. دختر توجیک برای شکنی یا که دخترای روس هم دختر توجیکه هم روسه هم بچه توجیک. اکای حاجی شما ما رو نفهمیدین. ما حالی 30 ساله نیستم. میتوانین نیسته یگان دختر زنگیرم. دختری نه ای 30 ساله مایدش نیسته بگیم ده دختری کتا. بلیت اوش چانسم ای راستی گب نمیدونم اوش نرفتم. پریمیر چانسم расход میکنی 100,000 روسی رو اون расход میشه. اگر زیاد هم بگیری زیاد расход میشه. کم بگیری ای 56,000 14 روزه 56,000 با سوسو расход مثال شکم پکم خیر پای سخوات بو کم تر دباید میشه. سلام علیکم برادر جان. برادران خواهران ایشان سلام علیکم. ایشان و علیکم السلام. ура скоро новый год. سلامت باش. اکا یک اعلان کنید در екатеринбург چی کار بچم بیکار. در екатеринбург چی کار بچم بیکار. هر کار است کار بسیار 35,000 سومنی قلین میتیم من فقط توجیک تمام. سلام علیکم اینومی بچه های екатеринбург. و علیکم السلام سنگف. اکا و برادر پدر نداره شما را پرسیده سای پدری وای الکه ما شدگیم در شهر екатеринбург همون نفرونه که توجیکستان اومدگیم پدر مادرشون در کرانتین روز شدگیم اینجا پدر مادرشون اکا ما شدگیم زنشون میتیم قلینگشون هم میتیم بعضش شو میتیم همش روزی خدم شدگیم. انا برادر جان اینجا حوزی اوساقل گفتی گپو اوساقل میگن یا سوقل میگن همون ما شدگیم برادر جان. اگر یکم که زنگیر باشه سخن کنه میخروه
ҳама ай Екатеринбург иҷада. Мо дар Екатеринбург ватсапда як группа кушодем ки фақат барои бародароне ки дар Екатеринбург апа хӯрое ки дар Екатеринбург ҳамода ҷои кор мебинем. зубноӣ ҳастай, ана духтур ҳастай, ана шофёр ҳастай, хеле баъзе корҳое ки бо чӣ ҳастай, мисол дар трезашӯӣ чӣ мегӯянд авая кор меғалтаку ярӯза дурӯза ҳам хеле корора мисол мепартемшон ки бародаронам хеле корай. Салом акай ҳоҷӣ билет намефурӯшӣ ҳозир? Не, намефурӯшам. Вид на жительство қати ай Тоҷикистон омада метонем ака? Омада мешава ба чатерин рейс. Мо биём. бобои ҳоҷӣ як қомата монда биё духтари худотарс боша, падару модар дошта боша. Падару модараш хидам ака. Ака ҳаҷ меша рафта. Иншолло худо хоҳад мешава. Ай Тоҷикистон мардум метонанд раванд. Ай Екатеринбург ҳозира маълум нест. Ай Россия. Салом алейкум ва салом. Брат духтар дар корай ай Екатеринбург. Духтур. Саломат бош. Бахшиш номраи ма данаист ҳастай духтур. Ака барои ҳаҷ фарзӣ чӣ қадар пул лозим мешавад? $3000 бигем да. Ай 2.5 то $3000 аниқаш расход мешавад. Ина ман гуфтаистам то. Ака беҳтарин кор мекунед, не ки ягон туйда хабар накардем. Бахшиши зиёд туйо мо худмон рости гап намерем. Вай туйу маърака чизе мекунам бе мо мегзарад. Фақат байни ҳамо ҳардуш ҳал мешавад. Ай Екатеринбург ба ош рафта мешава? Ман гражданини Тоҷикистонам. Бале мешавад. Салом, зан чанд сумай? Фақат шӯ фурӯхта мешавад, зан фурӯхта намешавад. Ба худо акай ҳоҷӣ ганда мезебад пешдурӯӣ барои зану шавҳар данаст. Раҳмат Али Муҳаммад. Худам акай ҳоҷӣ биёвум, ман зангир ба як ҳоҷӣ умра дурӯӣ мекунам. Иншолло насиб. ҳаҷи фарзӣ мегуфтӣ хуб мешид. Умра рафт абдон. Бародар ягон духтари тоҷик шавҳар мекардагӣ боша гап зан. Иншолло ҳаста. Беҳад духтаро бисёранд дар шаҳри Екатеринбург. Фақат одами зангир кофиянд ки ай 35 то 40-45 боша. Ака шумо кадом тарафода кор мекунед? Тарафҳои центрда. Эви тобагу акаҷон вай кӯдак ҳаст. Чӣ ҳамин кӯдако мада ошиқ мешаванд? қасобаи Екатеринбург кӯдак нестай. Ака ватсап рӯи караги анкета чӣ шуд? Ҷавобша нагуфтед. Ака ватсаба рӯи караги анкета чӣ шуд? Кадом анкета Фирдавс ҷон? Бақлиқшон чанде? Қалингшон чандай? Номерота наист ака илтимос. Номерои мо дар ҳамун чӣ ҳастай? Дар дигар видео ҳастай. Тамошо кунед. Саломат бошед бародаро, и лайкотон нестай. Лайкора монен як тула чой бихӯрем? Чоям намонда. Кӯя биҷиқин лайка? Ака ман миём пул бисёр кун. Ака ман миём пула бисёр кун. Гап нест акаҷон. Пули мо бисёрай. Парвои пул нака. Аҳмад мо чени шумоям миёвум. Шумоям миёвум. Номеро навис илтимос. Саломат боши ака. Номер навис. Номер навис 982 69 505. 982 69 505. Тра намегем Осиябону. Ҳамин қасобаи Екатеринбург тра намегуфтааст. Фақат ай Екатеринбург зан мети. Ай Тоҷикистон намеша. Ай Тоҷикистон фақат шу метем. Як бача ҳаст. Як бача ҳаст. Астағфирулло. Як бача, як духтар. Духтар нест, занакай. Як бача ду гӯдак дора, хонаву дар дора. Як занак ду гӯдак дора, хонаву дар дора. Кадоми зангира дар ватсап ма наиса дар Тоҷикистон. Акай ҳоҷӣ ма пага занг мезанам бародар. Охир номером 30 аст. Гап нест бародар Али Муҳаммад. Али акаҷон, ҳамин лайк дар куҷоай? Ҳамин болора биҷиқем. Дар ҳамин болоай. Хидм чуа намегӣ охир ҳоҷӣ? Хидма чуа намегӯи ҳоҷӣ? Хита гуфтесам бародарҷон. Чӣ кор мениен шумо дар уҷа? Дар куҷо бародарҷон? Дар центр магазин да савдо мекунем. Дар шаҳри Екатеринбург одамора чанд қай ки тонем ҳамун қадр мақсад роҳ нишон метиҳем, дастгирӣ мекунем, гап мезанем қадшон. Баъзеша совет метиҳем, баъзеша мақсад чӣ бугум? Бой хеле як хелеш ҳастанд ку зиқ мешаванд инагда баъд мегӯям бе ҳамин акаря занг бизанем, занг мезанам. Акаҷон чӣ хеле назисозӣ мегӯем хай бо чӣ вазъият дорӣ ҳамаша бо чақчақ мекунем. Иншолло саломат бош Салоҳиддин. Худо нигаҳбон боша. Ки
қасоб зангирай ака раҳмат ба ҷавобат чихелилат чохил чихалила ака салом алейкум ва алейкум ассалом ман зангирам умар дуо мекунем ки худо ягон зани беҳтарин зангир бошед биё ба Екатеринбурга зани гуфтост ки чанд сола ҳаст акай ҳоҷӣ духтарако ҳастанд бародаро биё ҳами темара кушоем аввал ҳами лайка биҷиқен ҳами лайк 60 шава 76 одаме 60 шава темаи арӯс зана шавҳара ҳуй мекунем ака дер эфир кадесен охи дар дигар канал эфир кадесам каналҳои хабарҳои навда саломат бошо чи як бор дигар мешиштем суҳбат мекардем Садриддин Хайрдинов рости гап хафа нашавед ягон одам қатъи ман шишта суҳбат карда наметавонам ҳисоби ки корм зиёдтар узбек боша фарқи ёк узбек ҳам бор қирғиз ҳам бор тоҷик ҳам бор ҳамаш ҳаст ман занги гуфта дар ватсап наиста будам ҳамун чӣ шуд братка ҳамин наиста бошед ман гуфтам ку 60 лайк шава баъд темара мекушем ассалому алейкум сози ҳоҷӣ ва алейкум ассалом шуморо маҷбур наган лайка намемонед салом бародаро зинда бошед салом айноми бачаҳои Челябинский област ман аз городи Чебаркул худо нигаҳбонат бошад братҷон ака ма биём мешава ки куҷо мекунем ягон ҳафта без фамилия мо ягон каса ҷо карда наметавонем бародарҷон дар ягон ҷо салом бародарҷон ҳаҷ рафта мешава иншоалло рафта мешава фақат ай Россия не бошен акаҷон ягон духтари хуб биёвен савоб мегирем иншоалло насиб ҳамаи духтарои мо духтарои хубан акаҷон Саид иншоалло беҳтарин духтароа без фамилия бахшиш хафа нашавем мо ягон каса ягон ҷо ка наметавонем номеро чандай брат номером дар дигар видео бинен ҳастай урз қатъи ман шишти ку бародарҷон фақат барои қасобои Екатеринбург мо вақт ёфтем рафтем шиштем баъди кор ба ӯ хотире ки мақсад ҳурмати эҳтиром мекунем ӯро ҳамчун бародар мо айми ҳисоб мақсад бо хита камтар ҳурмати эҳтиром мекунем ананону намакта хӯрдем думби говтам хӯрдем калаи говтам хӯрдем дили ҷигарам хӯрдем айдаста ба он хотир сухан кард суханат нашканафта хестем рафтем акаҷон шӯхӣ дорум ман мефаҳмам бародар илтимос лайка зер кунен саломат бошед я лайки дигар мондай бигӣ лайка ака гирифтон лайк давайте ребята Фирдавс Аширов спасибо последний лайк осталось что наша тема открывается вау 65 лайков ладно дорогие друзья слушайте внимательно дорогие друзья у нас в Екатеринбурге открылся проект давай поженимся по-таджикски у нас есть девушки которые к нам обращались что они хотят нормальной семья бахшиши зиёд бародаро камтар чӣ рафтам ба меди бача ки буд ба меди Фирдавсҷон қариб урси рафтам карочи Саид қасобо меша ака ҳаҷи теста ака ман гап мезанам шумо гӯш кунед шумо бинависен не ки гӯш кунед одамои нав дурума лайка фаромӯш накунад дар бораи темаи зани шавҳар мегирем дӯстони азиз дар шаҳри Екатеринбург мо ҳамин проекта кушодем ва хоҳиш мекунем ки дар дигар шаҳрҳо ҳам бикушоянд мо бисёр одамҳо мақсад бовар намекунанд мора ё ки чӣ хеле ки дилём намешаванд ба мо муроҷиат кунанд ки мо дар шавҳар дар кор ё мо дар зан дар кор мо дар Москваем ҳама медонам ки мардакан шердиланд дар куҷое ки бошанд муроҷиат мекунанд не ки духтаро изо мекашанд шарм медоранд ва фикр мекунанд ки ин фақат проект дар шаҳри Екатеринбург аст не дӯстони азиз ба ҳама бирасонем ки ин проекти мо дар тамоми рӯҳи ҷаҳон аст баъзе одам ай худи Тоҷикистон Ӯзбекистон ай худи Корея мепаранд меянд духта қатъи аввал маслиҳат мекунад гап мезанад мепаранд меянд мегираш меравад Корея Германия ба ҳамин хотир дӯстони азиз фаромӯш накунед ки ин проекти мо барои ҳама давлата ҳастай одамое ки зангир ҳастанд дар ватсапи мо ман мефаҳмонам кадоме ки накунам ман дигар обращаться намекунам барое ки беҳад бисёр бародаро як рӯз магара ман кор накунам савдо накунам фақат дар пушти фикри хаёли ҳамошам ҳамин муроҷиат кардан ҳам ватсапи ман ҳаст суратонро роӣ мекунед дар поёни суратон не дар болош не дар поёни суратон нависен ки
шахсан ман Парвиз 1986 яъне 34 сола ҳастам, соҳиби зан фарзанд ва мехоҳам ки зани дуюм гирам. Сабабаш фалон фалон. Ёе ки мақсад зани дуюм ман мехоҳам бигирам, якум занам қатъи ҷудо шудагиам. Ман кӯдак дорам, кӯдакам қатъи оилаам зиндагӣ мекунад, қатъи мисол зани пештарама ё ки кӯдакома гирифтагиам. Ман инам қассол дорам. ҳамин проект дар тамоми рӯи ҷаҳон аст. Мо ака ҳамин қашабаҷо кардагием ки байни ҳамун бачаву духтар чӣ гапе ки мешавад, мо ҳамун сирра асрора намебирорем. Бисёраш бо ҳамин гапҳоро мо амонат мегирем, бо зан мезанем ака ӯ духтар нашид, хайна хеле гапҳомо напах, бо шава хабар кар. Мо мегӯем гап нест. Мо хуб шудааст мегӯем. Бо мегирем суратша такроран духтаро дарои мекунем. духтаро ҳастанд муроҷиат мекунанд, ака мақсад илтимос ҳамин суратҳои моро, номерои моро натенда ҳар одам. ҳамун одамое ки конкретни зангир ҳастанд, фикри ақида доранд, ҳамин зиндагӣ мехоҳанд ки ба қадри зиндагӣ расидагӣ ҳамо да темега. духтарои мисол ката ҳастанд, духтарои хона ҳастанд ки падар модарошон муроҷиат мекунанд, бачаҳои хона ҳастанд ки модарошон муроҷиат мекунанд ки додарҷон ягон духтари хуб боша, марҳамат мо келим кунем. бо ҳамхели одамо бисёранд дар ҳамин Россия. бисёраш хоҳиш мекунанд. Не ки мо вақте ки суратҳои шуморо мепартоем, ана қатъи информатсия дар бораи мисол шумо ман фалони мақсад соли таваллудам фалон мехоҳам ки зан бигирам. давоҷа маълум неста, ман 35 сола, давоҷа маълум неста ки ту зан дорӣ, надорӣ, ҷудо шудагӣ, ё ки кӯдак дорӣ, ё кӯдак надорӣ. ба ҳамин хотир ман ҳамаро боз як бори дига муроҷиат мекунам ки пеш аз оне ки ба ман суратона рӯӣ мекунед ё ки дар боратон нақл мекунед, илтимос ба пуррагӣ автобиографиятона бинависед. бисёр не кӯтоҳ ва понятне да фаҳмо боша ки мақсад ман Парвиз ҳастам, 34 сол дорам, соҳиби 2 фарзанд 3 фарзанд, мақсад занам дар Тоҷикистон аст, ё ки аз ҳисоби наёфтани фарзанд мо ҷудо шудагем, ё ки ман зан дорам, фарзанд наёфтам, ана мехоҳам ки як зан ё зан гирам дар Россия, фарзанддор шавам. мақсад зани якум меса, зани дуюм қатъи мақсад дар Россия зиндагӣ мекунам. бисёраш ман мегӯям, ман мақсад зан дорам, 4 фарзанд дорам, 2 фарзанд дорам, 3 фарзанд дорам, нависенам моша, бисёр хуб мешавад. баъзе духтаро ҳастанд ки мақсад мегӯяд ки майли мо розӣ ҳастем, фарзандоша ҳамчун фарзанд қабул мекунем, неким моро ба занӣ бигира, мақсад аюдаи ҳамин ду зан бирояд. ана бо ҳастае ки духтарое ки муроҷиат кардагианд, илтимос ва хоҳиш мекунанд ки ҳамин як бача як одами пайдо шавад ки аз занаш ҷудо шудагӣ бошад ва ба қадри зиндагӣ бираса. мо безор шудагем, ҳамин зиндагие ки якум доштем, мега безор шудагем, намехоҳем зани дуюм. як хелиш бисёраш духтари ката дуюм зан шудагиа, мегӯяд ки мақсад мо безор шудагем ай ҳамун зиндагии дутарафа. мехоҳем ки ягон кас боша занаш мирдагӣ боша ё ҷудо шудагӣ боша, худмон тоқа мақсад боша бигирем. як бародармон буд ай Москва, ёфтемаш духтари ката Екатеринбург, ҳама тарафа, гуфт ки ака меом дам тӯй мекунам, арӯса мегирам, тӯй мекунам, тӯйма сиёмка. гуфт ки мардум дар ҳақиқат бифаҳмад ки ҳо ҳамин чиё пинҳонӣ неста, ҳамин чиё шидеста. баъд чӣ гапе мешава намешава, вай байни худшон мешава. мо фақат чӣ кор мекунем, мо суратҳои шуморо мегирем, қатъи информатсия мепартоем, духтаро мебинанд, ака мега ҳамин бача маъқул шид, 20 каса роӣ кунем, 30 каса роӣ мекунем, ай байнашон як кас ё ду кас, ҳамин як каса мега номерошо мегирем, ҳамин ака ҳаминро роӣ кунем, гап занем, ина номерои ман нависа. мо роӣ мекунем номерора дар шумо худтон занг мезанед, чӣ мегӯед намегӯед, чӣ кор мекунед, ки мо кордор нестем. мо ҳатто шумо мақсад баъзе одамо бахшиши зиёд, баъзе одамо нофаҳмиҳо мекунанд байни ҳарчун, фақат мо илтимос мекунем ки амонатӣ мо да нагӯем. байни шумо ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, байни шумо чӣ гап хабаре мешава намешава, мо кордор нестем. касе ки хоҳиш дора, желание дора, мардак бори зан гирай, суратша партояд, дар поёнаш нависа ки мақсад ман зан надорам, ё кӯдак дорам, ё кӯдак надорам,
ё кӯдак дорам, зан мехоҳам бигирам, инам мехинам ки шароит дар ҳамин шаҳрам. Бисёриё фикри хуб кунем ки зандорӣ дар вақти карантин дар хориҷи кишвар, дар Россия шӯхӣ нест. Ё ки як каса мегирем мақсад фанду фреб қатӣ ки дар Тоҷикистон зан дорӣ, дар ҷа мегӣ ман зан надорам. Дузанагиам шӯхӣ нест. Як хита баъзетон да, мисол ман шуморо тамоман дар назар надорам. Баъзе одамо як хитча хӯронда наметавонанд. Якҷо бо зан бигирад. Худаш дар квартира зангирай. Худаш дар квартира қатӣ 4-5 нафар мешавад зангирай. Ира фаромӯш накунед ки камаш да 50,000 агар ойлик бигирен, 20,000-ош дар фақат квартира, агар зан дошта бошӣ, квартира да мерава. Ӯ квартира да мерава ки ту квартира мегирӣ, меги ки ҳамсоя надошта бошам, ки саҳар ту кор да бирай, ҳамсоя қатӣ зани ту бишина чақчақка. Хушрӯ фикртон накунед, касе зангирай, хушрӯ фикр кунад ки расход, ҳамин фикр кунед ки шумо як моҳа расход шумо чанд сум мешавад. Як хел тоқа 15,000 расход кунед, ду кашай 30,000 расход мекунед. ира фаромӯш накунед бародаро. Ба ҳамон хотир кадоме ки зангир аст, кадоме зан надорад, мо ба ҷону дил, ҳамаи шуморо ба ҷону дил қабул мекунем, барое ки шумо бародарони мо ҳастед. Агар имрӯз мо фикри шуморо накунем, апаву хуҳаро, ако, мо фикри шуморо накунем, дар карантин, дар Россия дигар фикри шуморо кӣ мекунад? Ба ҳамин хотир мо баъзе апаву хуҳароро ба худо қасам бовар кунед накунед, зорашон мекунем ки апаҷон хай дар ҳамин ҷае биё шукр. Дар Тоҷикистонам ба духтарак занг зад, гуфт ки акаҷон ягон ҷои корам биё. Рафтам гуфтам ки биё апаҷон. Дар Тоҷикистон як бача 2 гудак дорад, синфи 4 мераванд, 2 гудак дорад. Хонаву дар ҳамаи чӣ дорад, биё битемад. Бисёраш чӣ мекунад, на занг мезанад, мегӯяд салом алейкум нағзи сӯзи, мегӯям ки апақаш шу надорӣ, шу надошта бошӣ, биё шуд битем. Бисёрша мо зора мекунем, бисёрша мо илтимос мекунем ки апаҷон хай дар ҳамин ҷа беҳудагардӣ накун, мақсад дар ҳамин ҷа тоқа танҳо нагард, биё шуд битем. Бачаҳо биромадагиам ба худо қасам, ай Москва занг мезананд, ай Челябинск, Перм, ай Доғистон бародар буд, занг зад, духтарако занг зад, ай Доғистон, ай Москва, ай Казан, ай ким куҷо ба худо духтаро ҳастанд занг мезананд. Расходи ман 40,000 як моҳ да. Али Акбар таҷик оиладор бошӣ, агар мумкин 40,000 бошад. Расход беҳад калон ай вақте ки оиладор бошӣ. Бародарҷон, ака Магиён теҷе, акаҷон ягон зани намозхон нестай. Ира фаромӯш накунед ки кадоме ки мақсад муроҷиат кардагиай ба мо, зани намозхон, зани қуръонхон. Ира фаромӯш накунед ки агар бо мегӯмтон, дар баъзе навор гуфтагӣ ҳастам, агар бародарҷон худат намозхон бошӣ, агар апаҷон худат намозхон бошӣ, ҳамун мардаке ки тира мегирад, ё ки бародар ҳамун зане ки тира мегина ку мегирад, рафтори тира бина ку, урус боша мусулмон мешавад. Урус боша агар мусулмон мешавад. Беимон боша имон пайдо мекунад. Имонаш мустаҳкам мешавад. Барои чӣ? Барои чӣ ҳаматон намозхон, китобхон, қуръонхон? Агар ҳаматон хелик зан гирифтанӣ бошен, Арабистон биравен, Афғонистон биравен. Дар Россия 90% духтарон, занако намеёванд ҷое ки намозшона бихонанд, намеёванд вақте ки намозшона бихонанд. Шарти шароит надорад. Барои ҳамин муроҷиат мекунанд ки мо мехоҳем ки шавҳар кунем, хонада бишинем, намозомона бихонем, шавҳармон кор куна, биёра бихонамон. Любой занаки қади кучара бигӣ, любой занаке ки ҳарфа намешноса, бигираш, хонада бишнонаш, тарбияш ку, ина мехе бихора. Миёй ай даромади хона уже аллакай мешнавӣ ки овози Қуръон айбаре хондани шумо. Фақат Қуръон гӯш мекунем. Ман медонам, ман намегум бародарҷон, ман хита дар назар надорам ки Қуръонхон несте. Худованд имонта мустаҳкам кунаву илмта зиёд кунад. Ман ба хондану нахондани шумо кор надорам бародарҷон.
ма инами варадники худ маку инам химе гардон бародарҷон агар чирк боша худам нигаҳ мекунам мегӯм чиркай пинҳон мекунам. Ма ба кори шумо ба чии шумо кордор нестам бародарҷон. Мегӯям аввал бубукаш мега варадники хита баъд як каса биханд. Ма ягон каса намехандам. Фақат рафтори шуморо мегӯм. мо вақте ки занг худо ба шукр вақте ки мо занг гирифтем мо ба худо қасам мо ақлмон намегирифт ки пурсем ки ҳамон китобхон аст намозхон аст. Ки мо аҳи кӯдакӣ гуфти гапҳо мехондем масҷид мерафтем қоидаи бағдодӣ мехондем фарзи айн мехондем. Не ки ақлмон намегирифт. Ба худо қасам мо ақлмон намегирифт ки пурсем. Ё ки ман 90% шуморо боварӣ дорум мақсад ихе мегӯянд вақти ҳамун зангирида ҳамин зангири асгир девонае мегӯянд. Ман ҳамин Россия хестам пардим рафтам зангирӣ як бор напурсидам ки ҳамун духтар намоз мехона ё ки қуръон мехона. Худо ба шукр ки намозхону қуръонхона накард намегӯм ки намехонад. Чандборӣ хондагӣ тамом кардагиам қуръона. Не ки ман напурсидам. Барои чӣ напурсидам? Бародарҷон, барое ки ман медонам ки ай уҳдаш мебиромадам. Маҷбурш мекардам, илтимосш мекардам, хоҳишш мекардам ки бихе намозта бихон, бихе китоб бихон. Вақте ки худаш аллакай худо ки ҳамин дар дилат ки боша ҳамин ният, ман напурсида рафтам, гуфт гапо намозхону қуръонхона. Ки ман даже ба худо қасам дидагӣ надодам зан. 2014 сол рафтам, даже надидабдамаш. Рафтам зана гирифтам, гуфти гапо дар сандуқаш қуръон оварда қуръонхона. Чӣ мефурад дига? Вобастаи ниятона алейкум вассалом ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳар кас вобастаи ниятшай бародарҷон. Духтарои қуръонхони ҳамин хеле намозхони ҳамин хеле чӣ бебахт бетахт гаштаистанд. Ина 24 соат ана хеле бастагӣ сарашон хам, не ки на бахт дора на ҳеч. Бо ҳамда духтара ки хиша хиштувак базеба кардагӣ ҳамаун ҳамунро нигаҳ мекунем. Бародарҷон майгиён дар ҳамун чӣ ман навис WhatsApp ма дар нависем бахшиш Planeta магазин бахшиш ҳозир ҷавобтон метиҳам. Алло габза. Як бор дига Planeta ҷавоб наметиҳ ака. Ҳозир ҷавобот метиҳам. Ҷавоб наметиҳ ака. Чӣ ҷавоб дитам охир? Ана Planeta ина боло рафтесам намеомад. Рақамота роӣ кун ака. Рақамома роӣ кунам ҳозир занг мезанем бародарҷон. Барои ҳам ка ана Осиябоно агар рақамои маро бидонӣ бинавис. Худо нигаҳбонтон боша бародаро, хафа нашин. Ягонтон ман намехоҳам ки дар ягонтон шумо дар эфири ман хафа шем. Ман намехоҳам рости гап ва намехоҳам ки ҳам кас маро хафа кунад. Билолҷон бахшиши зиёд. Пешай дар омадан ман огоҳ кардам ки ҳамин 60 лайк шава. Ман ҳамин темаро мебурам, шумо фақат гӯш кунед. Барои ҳам ка бародарҷон бахшиши зиёд ва алейкум вассалом. Пага занг мезан. Майли занг занем бародарҷон. 982 69 55 8982 69 55 номерои ман. Ана оз менависам нишонтон метам бародарҷон. Мумкин дар иҷа чапана битова. Ҳозир бародар менависам. Худо нигаҳбонтон боша. Оз номеро менависам вай кунед. Ягон чӣ дошта скриншот кунед бинависед. Инами номерои ман. از یک دقیقه این همین نمره ما عبدالله ساز خوبی یک کلوچ ته مادر سمایه این همین نمره ما مادر سمایه بخشش زیاد اینا نافهمیدم تا یک کلوچ نیست کلوچ میتم خدا نگهبانتون باشه همه کسا برادرو کسی هستین لایک بچکین در واتساپ انشالله دیوچکشو نداره Саид Муҳаммад ака ҳоҷӣ валлаҳ қасам Қуръонхон ира аз синфи 5 сар кардем, не ки худо вақт надода, не ки шукр мекунем. Бале одамо хай ҳастанд вай ин хеле аст ки бахта худованд худаш ба ҳар як банда худаш вай мекунад. Ина ватсапам он кас нанависта ки ҷавобиштима. Иншолло ҷавобтон метем бародаро. Ина духтарак чӣ занг задистемада? Осиябоно мада занг сайтинҷи боша. Бародарони азиз, инам хеле гап. Марҳамат саволотон боша. Бахшиш дар бораи ҳамин чӣ гуфта будамтон. Осиябоно барои чӣ мара занг задиста боша дар вақти эфир? Ҳамин Осиябоно чанд сум да
мети ман мегирамаш. Исмаро чанд сумда мети. Ҳаким Назаров камтар ай як гапи хушруд мегуфту мене ки хеле ақл кади ҳамин чита удалид кадаи. Ба падари ҳафт пуштат раҳмат худованд ҳидоятат кина. Бисёр одами бадбахт будане ки модари Сумая силкаи каналаша партофта мега дӯстони азиз дастгирӣ кунед. номери Осия бутет ака сози валек басом. Бародарҷон ира фаромӯш накунед ки ягон кас шуморо номер наметиҳад. бародарҷон ҳамин салоҳ ҳамин тари гапҳоро дар инҷа нанависен. илтимос мекунам гапҳои бемаънӣ нанависен. дашном накунем. ана ҳоҷӣ да саволи Осиябону ҷавоб те бечора мурд ай пурсидана. Осиябону ҳозир меоем ша. Осиябону бародарҷон ма бахшиш Осиябону ай сар нависен иншоалло ҷавоб метавам. Что такое морской капуста? Чи вай? Морской капуста як алафи ҳастае ки дар дарини баҳр мебирояд. Беҳад маззаш безебай китайский салат дай. Неки фоидааш хубай. Ёд бисёр дорад. Бародарҷоно бахшиш касеро ҷавоб надодам. Илтимос нима ҳақида гап ӯзбекча гапирен. Илтимос Ӯзбекистон. Салом алейкум Фотима. Майли ӯзбекчаам гапирамам проблема ёq. Biz programmada o'zbekcham gapiramiz, tojikcham. Biz kim muj yo'q, jna yo'q, muj beramiz, jna beramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Barodarini aziz, ana дар WhatsApp нависен. Иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳем. ба Сулейман худо нигаҳбонтон боша бародарҷон. ягон роҳша намедонам ай тоҷикистон омадан. Ман дар Питер кор 80% як хубша иншоалло меёвам 35 даём зиндагӣ шароитон хуба беҳтарин. Абдуллаев ӯзбекирам медонӣ? ҳо модари Сумая мен ӯзбекчани яхши гапираман. Савол боса агар берорин гапирамыз. ана бахшиши зиёд ҳоҷӣ неки иншоалло пешуд мерам аз наздикӣ неки мада як табиё иншоалло Али Муҳаммад худо хоҳад. Давай поженимся. Жасур давай поженимся. Аллоҳ валек планета гап завохи бародарҷон навис. барои чӣ худо бахт намедиҳад ба Қуръонхону намозхон? фақат худованд аз дили банда бохабар аст. У одаме ки намозша мехонад, одаме ки Қуръон мехонад, фикраш дар куҷояст, уро худо медонад. бугу баъд фаромӯш накунед ки худованд одама месанҷад. одама хеле ва хеле 100 сол баъзе одама гуфти гапо месанҷад. баъзе намозхону китобхон Қуръона худованд интизор мешавад ки ҳамин одам ҳамин роҳ дар рост меравад ё не, ҳамин корша то охира давом метиҳад ё не. то сари 40 меравад, баъди 40 худованд бахтиш метавад, баъди 30 бахтиш метавад. ҳамун рӯзу соате ки мақсад тоқатиш тоқ мешавад ки худованд бахтиш метавад. мардакода мо кор надорем. зани дир мегиранд, сери мегиранд, гирифтан мегиранд. акай Парвиз уф ҷавоби ӯ чун раҳмат аммо тушундим бузар. Саломат bo'ling. Tushunmadim. Hech gap yo'q Fotima. Biz shunaqa gapiramizda, bizda programma kim bolalari xotin yo'q bo'lsa, xotin beramiz. Kimga irim yo'q bo'lsa, qizlarga Ekaterinburgga, Rossiyaga irim beramizda, bolalariga жениться, короче. Навай душанбе я апа омад через Белоруссия. Хай худованд роҳша сафед кунад барои коришти. бародар саволимда ҷавоб надоди. бахшиш. Сумая зани дуюм меша. Сумая кия? модари Сумая шавҳар дорад ба фикрам. ҷавоб те акай Парвиз. муаззама чӣ ба бахт намедодад? ай худо худаш медонад. ягон шукн ҳастай? чӣ бас сои моро намегӯӣ, намехонӣ ҳоҷӣ? бахшиш Redmi Note 8. Осиябону чӣ проблема дорӣ? Осиябону проблема надорад. ҳамаш садай. агар ягон хубша донӣ номероша тиюнта. номерома тиюнта. Осиябону навис
ҳоҷида дар барат гап мезана. дар борат гап мезана. Аллоҳ бандаере ки дӯст дора имтиҳон мекунад. Беҳтарин Али Муҳаммад сухонаи хуб мегӣ. Фотима эрсизга топамиз хотанусиз хотим. Салом алейкум бародар, ман дар Екатеринбург зангирам. Агар боша ягон духтари танҳо. Бисёр астае. Ягон шукун неста Екатеринбург. Бародару, модару, хӯҳару, апу ҳама каса бинависен амиҷа номеротуна. Зангир шукун бисёр амиҷа. Шукун боша ман ҳатман мегирам. Бигзор бо фарзанд боша. Дакмин ҷои кор шароити шукун. Аллоҳ меҳрубон. Бародарҷон Умар дар WhatsApp навис ҳаста як духтаре ҳаста ки бо фарзандаш дар шаҳри Екатеринбург. Сиздан бита илтимос барои Улия деган ҷонум биласизми ӯ Тоҷикистонга каерда. Фотимаҷон мин тушиндинган ёқ сизга. Акай ҳоҷӣ кай тарафи Кабатуллоҳ кушода мешавад. Иншоалло кушодагӣ аст. Тарафи хонаи худо албатта кушодагӣ аст. Фақат ки касе граждани Россия рафта наметавонад. Осияра шукна. Ака дар WhatsApp менависам суола. Майли нависем. Фотима ман калалимга ёзинга иншааллоҳ. Фотима мана каналимга ёзинг иншааллоҳ. Ҳама шумо дар Таганскир яде? Не, ман дар центрам. Уили кӯйбешта. Салом ҳастай. Кайси шаҳра Фотима? Беҳрӯз номери телефонша навистай занг занем. Салом алейкум ҳоҷӣ, ҳама дар группа туя кофтестиян. Ваҳ бача. Чӣ гапа дар группа? Номер Амазонки Фотима манга ёзин. Чанта гира? Беҳрӯз, акаҷон бародарро ба ман бисёр савол додистан. Камтар дар бораи ман бугӯ. Ман чӣ тари духтарам илтимос. Осиябону яке аз духтарҳои беҳтарини ба дили гурда аст. Яъне беҳтарин духтар аст. Ягон камбудии мақсад динӣ дунявӣ надорад. 100%. Ягон камбудӣ надорад ҳамин Осиябону. Духтарак дар шаҳри Екатеринбург личение омадагӣ буд. ҳозир боша. Салом алейкум тамошо. Инами апай Осиябону. як гурӯҳ мардоне ки мехоҳад ки ҳамин хеле айбон ба мисли моро дастгирӣ кунад. мо ҳозир дар ҳамин ҷо бо ҳамроҳи канали Наортеҷа тасмим гирифтем ки инами апай хӯҳаракам Осиябону дора ки вақташда ҳамин хеле айҷош хестан камтар вазъияташ вазмин буд. Екатеринбург омад. Хаб минат нашава мо як салом алейк дидемш, як хирсан шидем. Камтар духтур пухтури сусуша ёрдамаш кем. Москва рафт операция кард. Москва Тоҷикистон рафт. Саломатиш хеле хуб шид. ҳозир дар каналаш мехоҳад ки Планета магазин зангир боши биё пешхидам. Мехоҳад ки ранги худашам хеле маъюбора ёрдам кунад. Мо дар канал мон як бор навориш кем ки бародаро бубинанд. Мехоҳад ки ҳам хеле одаморо ёрдам кунад. Хеле хуб мешавад ки шумо дуромада дастгирӣ кунед. Ҳамин хӯҳаракам ба синни соли расидагие ки бояд шавҳар кунад. Кадоме ки мақсад хоҳар, кадоме ки додар ё ака ҳам хеле маъюб боша. ҳақиқи маъюб набоша. ё гӯнг боша, ё кар боша. Гӯнги кар ба фикрам як одамай. ҳамин апай Осиябону, хӯҳари Осиябону тайёр аст ки ба ҳамон оиладор шавад, фарзанд таваллуд кунад. Муаззама, дуто духтари шукун дорам дар Россия қатим. Агар бачаҳои зангир бошад гӯед. Ина марҳамат бачаҳои зангир нависен. Машалла апай Осиябону. Осия созай. Кули мову шуморо Аллоҳ нигаҳбон бошад. Осиябону худо шифо диҳад. Сизин эфир роса қизиқ bo'lsa kerak. Аммо мен тушундим. Тоҷикистон аҳлига O'zbekistonda калон салом боше. Саломат боше. Ман зангирам ака. Ина планета зангирай. Кадоми зангирай номеротуна нависен. Ина апаҷон ҳастай.
шумо да занг мезанам муаззама бозоровна, шумо да занг мезанам, гап занед ду духтар доштааст ба Шура. модари Осиябонурам беҳад меҳнат кардагиа дар YouTube даромада дастгирӣ кунем. Раҳмат акаҷон ҷавоби савола гирифтам акаҳо. Осиябону духтари хуб аст, духтари соза. Ягон камбудӣ надора. Намқай ки модар хай ховармон меша, агар не зани шашам мегирифтамаш. Раҳмат акаҷон ҷавоби саволма гирифтем ака. Саломат бошед. Ман дар Москва. Бародар Бахшиш чӣ барномае мегуфтен? Я лайка буҷиқ иншолло мегумтон. Осия созӣ ман сизни нафаҳмидам. Мен шунақа гапираманда, сиз тушундизми, тушундиган ёq мен шунаqa гапираман. Брат, иҷа давай поженимся будайку. Хо, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Лайка зерко. Салом, ман дар Санкт-Петербургам кор мекунам, ягон зани худотарс боша мегирам. Худотарс набоша намегириш? Саломат бошед бародарони азиз. Кадоми зангирай номроша нависа, ҳамиҷа як апаҷон астай, ду фарзанд дорад, ду духтар дорад дар Москва. Ӯ як чандтаи дига моро дар ҳаминҷа тамошо дорад. Ман медонам ки апаҷону мана тамошо дорад, духтар дорад. номеротона мегирад, қатитон гап мезананд. Зангире ки бо шароит дошта бошед. Хеле дар мисол ҳар ҷо зиндагӣ кунед наметиҳанд. Шароитон соз боша, иншолло ки духтари хубтон метиҳанд. Шукронаи худо, ман боварӣ дорам ки нафарони ҳамин ховар апои мо ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, дар ҳар як каҷи як бор не, аим як бор кор рафтан 1000-2000 боро худо гуфта мераванд. айсои бедакметишон. Ку гап занака, саломат бош. Ай шӯхитон намонден ака. Ака, саломат бошен. Салом, аз номи канали мо. Кадоме ки хӯрокҳои пухтаро ёд гирифтам, ба канали мо марҳамат лайка монед. Королевский блюда як бародармон ҳасте ки ман рости гап ҳамин хӯроки ҳамин бародара рафта чашидагим, хонаш даъват кардаги. Шумо ҳам метавонед дар каналаш дуроен тамошо кунед, наворҳоша. Беҳтарин акай, беҳтарин хӯрокҳо мепазанд. Салом, чанд солаи? Зани фарзанддор боша беҳтара якаҷон. Ҳастай, занаки фарзанддорам ҳастай. Ҳоҷи лайк як намуд задам, телефон шикаст. Биё пуга ман экранаш алиш кунам. Хай энди тушундим, аммо мена эрим бор акаҷон. Хай худованд бахт берасан, сизга баракат берасан, оилага, фарзандга катта боса, худованд ҳаҷ насиб қилада. Ки ҳамаи гапа гуфтагӣ. Ой, мана не женюс. Мама не женюс. Алло, Планета магазин, ман хита фаҳмидам бародарҷон. Лайк мондам брат. Худо ба шукр зан дорам. Худованд насиб кунад. 4 фарзанд дорам, шукри худованд. Парвардигори меҳрибони бузург. Худованд фарзандота бахти сафед я. Мондам лайк, раҳмат. Зангир ҳастам. Занг занед. Касе ина шавҳар кунай, марҳамат Муҳаммаҷон да нависа. Муҳаммаҷон хай менависти ки чанд солаи? Ман зангирам дар шаҳри Ярослав области ҷои кор ҳаст. Мағам метам? Не. Хораха. Дар куҷоҳа? Бинависем номерои телефонтонам нависем, баъд нависем чанд солае. Осия ҷавоб наметӣ? Ака як савол додам, ҷавоб надодӣ. Гап зане ҷавоб метам. Номерои тел хита роӣ кун. Номерои ман 982 69 55. Акаҷон ҷавоб наметӣ, лайка мондем. Ҳайҷон тагардам, Исмоилҷон камтар бо сабр бош. Ҷавобат метиҳем, бародарҷон, ором шав. Мондем лайка. Саломат бош, раҳмат. Иншаллоҳ раҳмат. Ишларизга омад тилеман чарчаманг. Саломат болин, раҳмат. Катта раҳмат, сизгам баракат бесон Аллоҳ. Бародар, ман лайка ба биним задам. Саломат бош, худо нигаҳбонтон боша. Ҳама гуфти гапо ҳам боксёро, футболисто, каратеисто дар ҳамин ҷабдаи мо гаштем, шогирд гуфта. Худо нигаҳбонтон боша. Ҳамин канали ман да подписатсия кунед. Як подписка кардан пул намеистад, бепул ҳам апатон як дастгирӣ кунед. Дӯстон, модари Сумайяра. Салом алейкум, сози хуби ака. Қурбон шукронаи худо, соз раҳмат. Раҳмат барои лайкотон. ҷавоб наметӣ. Планета махта саволта фаҳмидам. Гуфти гапо амма тарафа чӣ ҷавобтам? Пага ба сар тамиём. Ман 34 сола. Планета ба он магазин тамиём.
Девочка с характером сози. Ходжи сози хуби шукронаи худо. Бинид нашкаст. И кира меги? Кадоме ки лайка ба биниш ҷиқид. Саид, спасибо, сам как. Дорогие друзья, если кто-то не понимает наш язык, большим извинения, короче. Майлиш набоша, ҳама омад дар паноҳи худованд меҳрубон бузург бошед. Всем спокойной ночи. Спасибо. Апай муаззама, як эълон мекардед, ахранӣ кор мекунам дар дача, ҷойи кор созай. Ман зангирам, нормально, канал. Акай ҳоҷӣ, ягонта духтари хона ё ки шавҳаркардагӣ бефарзанд боша мешавад. Гап нест. Биё я формат мекунам. Насиб, адрес там менависти, хуб мешид. Ака саволи ман ба ҷавоб тиед. Майли Дилшодҷон бахшиш. Як бор дига навис, ҷавоб метиҳам. Ҳоҷӣ номеро тапарто, номером 980-65-5. 980-65-5. Девочка номерота медоден. Ака духтари ёш ҳаст барои бачаҳои 19-20 сол. Не, бародарҷон нестай. Духтари ёш ай 23 сола болоай. Ай 23 сола болоай, ай 35 боло шавҳар карданиай. Саид чиба? Шумо да куҷоем? Мо дар хона дар Екатеринбург. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Диловар салом. Ман планета. Ва алейкум ассалом. Окей. Адреста навис я бро. Салом алейкум. Салом акаҷон. Лайка биги акаҷон дар Ленинский район духонага фурӯхтаниям. Илтимос реклама мекардӣ. Бисёр хуб мешид агар дар WhatsApp менавистӣ. Шумо қатъи чӣ хел гап занем маслиҳати хонаи худо. Дар ҳамин эфир ҳазур гап занем бародарҷон нависем ва саволотонро ҷавоб метиҳам. Салом ба ҳама бародарони ғариб. Ва алейкум ассалом. WhatsApp дорем акаҷон 980-65-5 метавонед дар WhatsApp нависӣ. Ака занара як рӯш сиёҳ дузанара намегум барои чӣ ки худам дузанаем. Ҳей наби. Саломат бош, гап нест бародарҷон. Худо нигаҳбон бошад. Планета ман фаҳмидам бародарҷон нависти. Саволотам навис, иншоалло ҷавоб мегардонам. Ака як мухлисои шумо ба ман муроҷиат кард. Вай мехост ки шумо навор кунед. Гуфт мара пурсид. Ман гуфтам қатъи акай Парвиз қатъи ҳама корӣ дорам. Гуфт биё мара навор гир. Шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ман шуморо 100% иҷоза додагиам. 100% метавонем мисол ана чӣ коре ки мефоратон қадам бигирем. Зинда бошед. Мо ҳама вақт дастгирии шумоем. Ҳар коре ки мекунем шумо, мо дастгиритонам иншоалло. Дар бартонам. Ака манам бачаи камбағал, зан гирифта наметавонам. Яъне тӯй карда ҳаст, ягон духта бигиримаш. Худат ягон бор зан гирифтагӣ ҳастӣ ё не? Зан гирифтагӣ набошӣ, мо шерони нар дар ҳамин Россия чӣ мекунем? Худмон занат метиҳем. Саид намеёвӣ. Вай инвалид буда. Ҳеҷ гап не, касе бошад. Осия чӣ хаб кардӣ? Фарқ надорад касе боша, агар инвалид боша ё ки мақсад майлаш ана инвалид аст ё ки мисол ягон камбағал аст ё ки бояд, фарқ надорад касе боша, метавонем дастгирӣ кунем. Мо қатъитонем. Ин навистагиёи иққа спам мерава. Намедонам барои чӣ. Амаки кӯя эълон кун. Далер Одинаев айна кӣ мегира? Эълон. Канали мара дастгирӣ кунедтон илтимос. Майриён теҷе дар дроен обуна шавем. Планета. Ҳоҷӣ гап надорам. Якум бор дар эфир шиштум. Ай ханда расул шидам. Саломат бош бародар. Саид ман хиёлам ҳушам шо намекунам. Саид ман ҳоли ёшам шу намекунам. И дивчока с характер шу намекардай. Чӣ ҷавоб диҳам? Осия дар куҷо? Москваи? Бози Осия чӣ рафтагиа? Тоҷикистон рафтагиа? Бошене худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Касе наомада лайка ба шатаб зана. Кайба ки рафтост хонаи худо ҳамин фаҳмиданиям. Манам отама очама роӣ карданем. Бародари азиз Дилшодҷон, худованд
ба ин нияти нек бирасонад. Дуо мекунем иншоалло дар ҳақ падар модар худо хоҳад неки аз ҳаматон эҳтиромат хоҳиш мекунам ки кадоми дар шаҳри Россия, дар давлати Россия, дар шаҳрҳои Россия ҳозирашда дар вақти карантин иҷозат нест Россия рафтан. ман дар душанбе акая чӣ пурсум ака барои документ мумкина марҳамат пурс чиба мумкин ест ман мехоҳам тура бинам мара бини осиябонуро бини. Салом алейкум ака ман веже дорам метонам хонаи худо рафта. Бале метони хонаи худо рафта. Девушка тогда чӣ мековӣ чӣ хел связ кунем ба Осия? Осия равгун умроша менависад. ҳоҷи худат панзан дорӣ чиба мардума намеги чорта. Саломат бошем худо нигаҳбон боша. Нимуш оформит каги нестай охе. Ака ҳамин қақшу навистам некин безеб хондем бахшиши зиёд. Девочка Саид ма холи ёшум шу намекунам хондам ку неки ман дар шаҳри Санкт-Петербург ака ҷонаки ман саломат бош это да улави дунё боши мо тура миёрем зиқ наша главни дар Россия боши. Саид кор Осия чӣ хел связ кунем ака ман назда ака ман виша хардам шароит дорам зангирам ягон хола ҳаст духтарша бигирам иншоалло. Хай номрота менависед хола пайдо мешед. Девушка шумо чанд сола? Раҳмат ака барои ҷавобатон. Сарбаланд бошед. Зинда бош Дилшодҷон. Планета Зангира неки нанавистай чанд сола дар наворум ҳаст. Акаҷон ҷавоб надодед бахшиш набиромада. Агар мебиромад ҷавоб медодам. Ман ҳама ҷавоб додам. Планета роз ман худам бигум чанд сола. Планета як одам дар болоша як одам дига дар поёнша. ин маълумае ки ҳам зан дора ҳам кӯдак. Воликов Абдасолай девочка с характером Абдасолай номерон сизни эфир роса қизиқ аммо сиз мани тушундингиз саволам борам инда мени гапирин охи савола урусчани ёзин мен ҷавоб бераман мен билмеман сиз нима deyapsiz. Гап нест бачаҳо аз Россия. Худо нигаҳбон томоша. Ина Беҳрузҷон Зангира. Салом брат. Ва алейкум ассалом. Ака зинда бош. Ай одам ягон кас шукун нест духтарам надора ҳастай Далерҷон рақамома гир. Ака ман 9 солши документ надорам. Метонам ЗАГС кунам. Метонам патент гирифта намешавад Екатеринбургдаям. Бародарҷон Сулимова 46 брат 2 этаж бибро платин ва консультация бидро ҳамаша мефаҳмонад. Консультацияш беплая ами документниш плаке чӣ хеле ҳастай да я бурам ҷа бира ҳамаша мефаҳми бародарҷон. Ягон ҷои мисол тарс ларз нест. Бира бигӯ ки муня вот ҳам қасол надорем метонам када ҳамаша меган қанта биза ҳоҷи ҳафташа кун беҳтар мешавад. Шӯхитон мекунам шӯхитон мекунам як ҷо 5 зан одам як зан аёдаш намебурад. Девушка кадом шаҳр даи планета 28 сола гуфтам планета ёш бидай. Номи канали Апай Осиябону чӣ навистага? Осиябону навистага Екатеринбургда. Духтари ман 18-19 сола гражданин Россия ба метиям. Касе гражданин Россия дора хола бинависа номроша битя холада. Ман аз Солим ман занастамаша равам. Ман 33 сола ман занастамшад равам. Осия салом ашандаҳӣ. Ман як одами 145 сола ягон духтари 100 сола нест. Мардак 100 сола намеша. Фотима сиз саволи бердиз мен ҷавоб бераман. Салом алейкум сози ака билет чанд сумай ака бози кайсар мешава. Бози кайсар мешава. Яка биги лайк замбалом ка зинда бош. Ҳамадонӣ саломат бош. Иҷа бози нест охе. Музима я тоже гражданин. Брат мегум чӣ туя иҷада саломат бош братҷон. Иҷаам туй универсалния. Апай муаззама мо гражданин нестем намешава. Касе гражданин несте намешава. Бахшиш ма айтани вай ҷавоб додам. Девушка маву ту ҳамиҷа маладой бидем биё ма тура гирам. Станислав Волков худа чанд солаи Осия. Менга бето хотин
тобен. Имя, фамилия. Менга бита хотин тобен. Хотин бор. Купрох. Ирман бор. Хотиман бор. Бародар рои что мешад? Бародар что мешад? Нафаҳмидам. Салом, як пурсум ами блогерӣ чӣ хел конкурс мегузаронӣ? Мақсад меган дар карта парту баъд ватсап вай куҷо мефаҳмда ки аму гузарондани бовар ки сарфарош намерам агар ихтимом конкурс мекунам. Планета раҳмат барои лайкҳо. Волков мо шукун нестем. Кадоми мара суроғ дора Осиябону? Ина канали ма. Касе зангира ина Осиябону данависа. Апаҷон муаззама шумо гражданин домода нигоҳ накунем бач. Чай нағз боша худо бахтия фарзанд. Охи модари Сумая. Гапи хитам туғри. Неки духтаро ки даиҷа калон шудан гражданин Россия қади бачаҳои тоҷик соз гирифта наметуна. Кадоме ки паспорти русӣ надора соз гирифта наметуна. Барои по характеру ё дигар хел тарбия меёбанд. Активнистшон бисёртар аст. Барларни эрга тегадими галати эфир эканда. Кечирасиз мин сизга тушундиган ёқ. Осиятш кун ёки блогер шидани. Ҳардаш ҳам шу мекунам блогер мешавам. Осиябону ҷавоб де акаҷон лайк ба болаи задем саломат бош. Режне мешавад? Мешавад. Ака канал чанд сум реклама мекунӣ акаҷон? Ба як дуои чуқур. Ба ҳаматон шаби хуш бародар ва хоҳарон. Худо нигаҳбонтон бошад. Девушка марам зангир нестам ҳоли ягон сол баъд мегирам. Ака Парвиз ҷавоб мета айтанам. Ма айтани Осиябону ҷавоб метам. Аммо фаҳмо мода нест братам. Ҳами Осиябону қалингаш дар дасти май. Маҳраш дар дасти май. Кадоми зангирай 100,000 даном шай. Ҳами кадоми Осиябонуро мегирад 100,000 даном шай. А YouTube ҷамъ мекунем метимаш. Мақсад вақте ки ман ягон конкурс билет гирам як ҳафта пас ба дигар номер рӯиш кунам. Вай куҷо мефаҳмам ки ман скриншот пеши рӯй кардам. Намедонам вақт. Бева ёлараган топит беради ҷасур саволимда ҷавоб бердин инди. Гражданин Тоҷикистон чӣ бана мешавад? Маём зангир. Хай буйдоқ оглара намефаҳмам охи. Ман аз 33 сола метавонам равам хонаи худо. Бале, аз 9 сола боло ҳама метавонад. Осиябону дар канали ман дуроӣ нависен. Раҳмат якум бор гапм гирифтӣ. Қизилқалъара нишон додӣ. Боз ҳам раҳмат. Телефон номерта гап зан шуд. Бача аз Россия саломат бош. Ҳамаш саст Қизилқалъа ба хотири бародару рафтагиам. Ягон точка тағам намоша бардаҷон. Дигар кор надорем ки бо конкурс мекунем. Конкурс ҳаром аст. Не, мо конкурси дигар хел мекунем. Конкурс мекунем ки Осиябонуро ки мегира 100 та билет мешава 100,000 рубл падалка мешава. Ҳоне ки қизингизда киёв урглангизда келин венже булин зангита бладуми ула бахтилели ёшиндами. Салом бародарин, канали фурӯшӣ надори? Канали YouTube мехарам. Ҳаста як каналам онҷа 35,000 70,000 дора. 70,000 подписчик дора. Ҳами акай Парвиз медон ҳамаша. Бале, очаш мачак кадагӣ неста. Кира фаҳмидем Осиябону дар канали мо дуроӣ нависен. Девушка номерота навис. Мегум охот ягон алкаш ба фикрам дар кор. Кида? Астағфируллоҳ. Ташаккур барои ака ҷуно. Саломат бошед. Воликов неа. Хай Осия. Агар севиша ҳоҷӣ як намуд ӯзбекӣ гап мезанӣ. Хандар ячи мешам. Саломат бош. Девушка мара ждат кун. Девушка хита тема кади. Охи планета чӣ ҷавоб диҳам? Хай касе ина гуфтам ку дар ҳамин карантин пул кор кардани ай. Тӯю тамошо қати 100,000 дигар падалка. Бо маҷбур мекунем отай Осиябонуро ки дар ҳавлишон бо заминиш тия хонаш тия. Ҳоҷи бобо менга зан топен. Габиёқ Исмаил фамилия Габиёқ сизга
bitta zan yo'q, xotin میویم. شما قطعی حاجی محمد حج رفته بودید؟ راستی گپ قطعی همش رفتم بغیر امی حاجی تاجدین و ملا حاجی انور دیگه شو قنامشون نمیدونم راستی گپ. جاسوس siz uyali degan joni bilasizmi tojikistonga ekin uyali. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Да, кияй брат канал номерота. Дамо сообщество ма дуру ҳастай. Саид брат ма тема намекунам хидма. Ҳоҷи номерота WhatsApp дам те. Осиябону мара фаҳмид. Сода боша мефама вай. Вай ҳам кара мефама, ҳам гинга ҳамаша мефама. Тим боле ки хеле 100%. Салом алейкум ҳоҷи мара зангирам. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед. Домод айбари боло бигзар. Лайк абза. Хуш омадед. Yo'q, Jasur nimaga yo'q? Salom, yagon xabari граница xabari yo'q. Венже qat'iy haj rafta meshava. Гражданин Qurg'onteppa намешава. Номи канал чия? Рости гап намедонам. Дар сообщество мондагия. Осия ҷавоб наметӣ. Аммо Тоҷикистон меган домод гражданин Россия мехоҳа. Домоди Jasur savolim ya javob berganingiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Gap neist. Gapga javob dodi. Rahmat. Chiz xizmati kunam. Barodarjon yakchand blogeroda gap zadim. Gapa nagiriftan hoji zinda bosh. Барои чӣ бародарҷон? Мо дар хизматем. Брат як бугӯш ма реклама мекунам каналша. Реклама мекунам мара намегира Осия бу. Мара намегира. Мегира чӣ мане? Китоб мегира чӣ намегира? Ман худам мегум ту Осиябонро чӣ мепурсӣ? Бахшиш габза Исмоилҷон ами местум фақат тихта ҷавоб метам. Габза бинавис. Салом бародарони меҳрубон. Реал не ҳаст. Зинда бош ҷамшед. Иншолло ки реал не аст. Ака чон неки дастхонҳои бо одаб нетон гап надарам. Саломат бош бародарҷон. Худо нигабон боша. Ака ҳамура бугӯ чӣ ҷавоб диҳам ба ӯ ака? Ба ӯ ҳеҷ ҷавоб натеҳ. Ман худам ҷавобш метавам. Ҳамин Осиябона гуфтам ку кадоми шер дилай, кадоми шери нарай. Марҳамат номрӯи ма да бинависа. Ҳамин Осиябонаро худам номероша метавам. Лайк ҳоҷи ба мушт задам. Саломат бошед. Бародаро, агар иҷозат битен мо хоб бурем. Соатам худаш 00:58 шид. Худат ҷавоб битӣ. Як ҳоҷи худам ҷавоб метавам. Ман телефонам заряд надора. Хайли важное телефони мо ҳозирашда. ҳала нигабонтон боша. Дӯстони азиз чиҳол доред дига? Абдуллоҳ ҳаст. Ҳама духтаро боодоб, ягон беодоб шамои ҷарраҳ наметин. Ами ака Али гуфт менависма дига нанависта. Навистем ку ҳоҷи дар зангирӣ Аллоҳ агар да сабаб куна як саломат бошем бародарҷон. Оли мо ҳам қашида рости гап ягон шими кастум ягон кас нагирифтам. ҳеҷ гап не. WhatsApp да навис меумед мекунам. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дараги ва алейкум ассалом. Неки бародарҷон Али Муҳаммад ман кастум брук ахира айта мегирам да. Шашам зана маҷбурам ака бигирам. Осия чӣ тари дихарай? Дихтари зурай. Ҳама каса асос тенҷен иншаллоҳ. Мешарамад ҳоҷи. Бо номери телефон та гап зан. Гап нестай брат тамом мегум ака ҳамкорӣ мекунем. Бародарҷон рости гап ҳамкорӣ хати қасар кор надорам. 982 65 дромадем. Хуш омадем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шумо ба хоби хуш. Канали моям дастгирӣ накардед акаш я панзе ингирантин теҷе я ипенза иммигрант теҷера дро иня дастгирӣ кунем сӯ хумуша. Касе дар Екатеринбург тӯй дорам мара
даъват кунед туй бихӯем. Майли касе туй кунад, ман эфирда гап мезанам. 80-65 паунд. хай дуогӯ ҳастем ки худованд ҳаматона нигаҳбон боша. худованд тана ҷонтона сиҳат нигаҳдор боша. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон ҳаматона ба муроду мақсадатон расона. То боздид. Ман якам тарак хӯрам.